Чорта телефонҳое, ки залак залак гирифтагӣ меян. Ина Samsung Galaxy S23 Ultra, S23 Ultra нархш 1400 сум, S23 Ultra 1400 сум, копия люкс дуюм сорта. Чӣ хеле барои вуйма дуюм сорта, копия люкс 1400 сум. Неш S21 Ultra 1200 сум, S21 Ultra 1200 сум. Не iPhone 15, iPhone 15 се камера калон калон дорад, сурат севгаздагӣ дорад. Ина чӣ хеле барои вуйма бисёр Душанбе духтаракҳо истифода мебаранд. Напай шабнам гуфти камера ки напаҷон, нархш 1100 сум, iPhone 15 Pro. Неш iPhone 15 Pro Max ай, дараш iPhone ай, вообще ра хид намекунад. iPhone 14 Pro Max ай, 14 Pro Max ай 1500 сомон. Неш iPhone 15 ай, дараш Android ай, дараш Android ай, дараш Android ай 1100 сум. Ина бародаро, кадомтон мехаред, ҳамин нархҳо, доставка бепул ай шотима. Ина тамошо кунед, кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кӯлоб занг мезанед, телефон метен, болои шутун метен, алишида қарған бин, кӯчаи Баҳор бин, алишида ай пеш гап мезанам. Бародаро, марҳамат, ина тамошо кунед, алиш болои шутун ай пеш гап мезанам, ина бародаро.